ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷеннои ман шаҳром. Айни замон қарор дорем дар шаҳри Норак дӯстони азиз. Аз ин тараф маркази шаҳри Норак мешавад ва аз ин тараф геси Норак. дар инҷо бошад поликлиника, яъне маркази саломатии шаҳри Норак. хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақаи хуб ҷойгир аст дӯстони азиз, байни гесу маркази шаҳри Норак. аз ҳамин раҳи калон то хона тақрибан 100-150 метр мебошад. марҳамат, бисёре бад гап намезанем, рафтем. дар инҷо раҳи калон буд дӯстони азиз. дар инҷо худи ҳавлии фурӯшӣ дар даруни шаҳри Норак ҷойгир аст, байни маркази шаҳр ва гез ҳар душ дар наздикиш мебошанд. ҳуҷҷатош 100% ҳамаш қоидавӣ, барқ ва обам ҳамавақта, канализатсия дорад, дар даруни шаҳр ҷойгир аст. кӯчаи Раҳимшодӣ 84 дӯстони азиз. минтақаи хуб аст. поликлиника, литсей, садик ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар назди ҳавлӣ ҳастанд дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки замини ҳавлӣ 6 сотиқ мебошад. боз 4 дархона дорад дар ин бино. балкон аст, як балкони дароз мебошад. коридор дар дарунаш аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, 2 такхона дорад, яъне подвал ва дар қафош боз боғ аст. лекин дӯстони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки ҳавлӣ боз замини иловагиам дорад, яъне замине мебошад ки дар даруни ҳуҷҷат дохил нест, лекин шумо метавонед дар ҳуҷҷатам дохилш кунед. аз ҳамин сталба сар мешавад дӯстони азиз. як хеле камдар қат шуда, яъне ранги мисли секунҷаборӣ мебиёд то инҷора дӯстони азиз. меравад то ҳамин дарахта ва боз меравад то ҳавлия. тақрибан аз 2 сотиқ замин зиёдтар аст дӯстони азиз. ҳисоб накардем, лекин тақрибан 2-2.5 сотиқ замин мебошад. мумкин ҳатто 3 сотиқ заминам бурояд. рости гап ҳисоб накардем, лекин шумо метавонед ба ҳазур ин замин ҳам дар ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ дохил кунед. заборқати ҳавлиам маҳкам кунед ва ҳавлитон аз 8 сотиқ замин камошда 8 сотиқ замин мешавад. заминаш дар як ҷои беҳтарини шаҳри Норак, як ҷой мебошад ки ҳама чизҳои даркорӣ дар назди ҳавлӣ аст. дар ин ҷо мактаб аст дӯстони азиз, литсей мебошад ва рӯ парожда поликлиника. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем аз бино. баъд аз он нархи ҳавлиро эълон мекунем. ҳавлӣ ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам иваз ҳам мешавад. ҳатман то охира тамошо кунед, ҳамаашро мефаҳмонем. аз назди ҳавлӣ ҷӯйбори об мегузарад. 2 таххона дорад. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. дар ин ҷо дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, як ҷои холӣ ҳаст, коридор, ҳаммом, дар ин тараф ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ ва дар ин ҷо боз 2 ҳуҷраи дигар, коридор ва як балкони дароз. инҷо қафои ҳавлӣ мебошад. дар қафошам дӯстони азиз хеле ҷои холӣ дорад. як боғ аст, аз ҳамин ҳавлӣ мебошад, яъне аз қафош ҷои холиш бисёрай. дӯстони азиз, аҳамияти ин чӣ қадар як манзараи зебо аст, табиати беҳтарин. дар ин ҷо раҳи мошингард, яъне раҳи калон, ҳавлии фурӯшимон ва заминаш то мана ҳамин сеткаҳоя дӯстони азиз. заминаш калон аст. ҳамаи ҳамин аз замини ҳавлӣ мебошад дӯстони гиромӣ. то ҳамин сеткаҳоя рафтагиай. ва боз хотиррасон мекунем ки аз пеши ҳавлӣ замини иловагиам ҳаст. ин ҷо ҳаммом мебошад. термекс ва худи ҳаммом. дар ин ҷо ҳоҷатхона. дар ин ҷо бошад ошхона дӯстони азиз. ҳам ошхона, ҳам бо дегдонхонаам карда метавонед.
бо об умуман мушкилӣ нест, ҳама вақта мебошад. Напорашам яъне фишоршам беҳад баланд аст дӯстони азиз. Бо барқ ва об умуман мушкилӣ нест. ҳуҷҷатҳои ҳавлиам ҳамаш 100% мебошад дӯстони азиз. ҳама ҳуҷҷатҳо ҳаст, қарор, техпаспорт, хулас ҳама ҳуҷҷатҳо тайёр ҳастанд дӯстони азиз. ҳамаш қоидавӣ. инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки дидем дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дута тиреза дорад. ва дар инҷо дӯстони азиз як коридор мебошад. Коридор тиреза дорад. сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар инҷо дута балкон аст дӯстони азиз. якта балкони маҳкам ва якта дигар балкони кушода. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва инҷо бошад охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра. дар инҷо дӯстони гиромӣ якум балкони хона балкони маҳкам мебошад. трезор зиёд аст. ва дар инҷо балкони кушода. марҳамат тамошобинони гиромӣ, як манзараи зебо мебошад даруни шаҳри Норак. аз ин тараф геси Норак мебошад ва аз ин тараф маркази шаҳри Норак. байни гес ва маркази шаҳрда ҷойгир аст. дар як минтақаи хуб дӯстони азиз. нархи хона бошад $45,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе занг зада пурсон шавед. нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. боз хотир расон мекунем ки документалия яъне аърои ҳуҷҷат 6 сотиқ замин аст, лекин боз хеле замини дигар ҳавлӣ дорад ки дар ҳуҷҷаташ дохил нест. ба ҳазур метавонем дар ҳуҷҷатам дохил кунем дӯстони азиз. хеле замини дигар холӣ ҳаст, аз пеши ҳавлӣ мебошад. ба ҳазур дар ҳуҷҷат дохил мекунем, гирду ба гирд ҳавлия маҳкам мекунем, беҳтарин вариант мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама 9745515 дар ватсап биёем ки мо муроҷиат кунем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.